ассалому алайкум бинандагони азиз. Салом алейкум нафаруе ки дар ҳафтаи охир ба канали мо пайваст шуданд, ба мо обуна шуданд ва лайкҳои худро гузоштанд. Инак пас аз чанд рӯз мо хеле шуд чун дар дигар канали ман блогери ман прямой эфир мегзарад, дар ин ҷо блог накардем ва дирӯз Муҳаммад Рӯҳсинавии Моҳруҷон аз мо хоҳиш кард ки пайшалло чаро блог намекунед. Мо ина блог мекунем. Ба ҳаматон як бори дига салом. Мо дар кишвари Олмон қарор дорем дӯстони азиз. хоҳиши шумо аст ки дар хиёбонҳо қадам зада бо шумо суҳбате дошта бошем. хуш омадед ҳамаи шумо ба канали мо. чун бисёре аз подписчикои мо блогер ҳастанд, савол медиҳанд ки AdSense ҷое ки пулкоркунӣ пул ҷамъ меша чӣ хел масалан ба куҷо хат меояд. мо дар ин бора бисёр барномаҳо кардагем, шояд бисёре аҳамият надоданд. AdSense ин ҷои пулкоркунӣ мебошад. вақте ки дар шоти ютуби шумо $10 мешавад, AdSense аз Калифорния яъне аз Амрико ба шумо хат меояд, як конверти калони зард. ман борҳо онро ба шумо нишон дода будам ва дар ин конверт код аст. вақте ки шумо якум бор масалан корти бонкии худро мегузоред, бояд ҳамин кодро дар он ҷо қайд кунед. яъне ин мактуб аз Калифорния меояд. дӯстони азиз, як нафар хоҳар дар прямой эфир навишт ки барои зан чӣ муҳим аст, касби дӯстдошта, оила ё ҳунар. мо дар ҳамин мавзӯъ ози гап зада меравем дӯстои азиз, чун ҳамаи шумо бисёри подписчико зан ҳасте, блогерҳо ҳасте, яъне хоҳаракҳое ки ҳоло хеле ҷавонен, масалан синну солҳои шумо 20, 21, 27 масалан. ҳамунда ман камтар андешама гап занам барои шумо духтарои ёш. ба фикри ман ҳунар, оила яъне бештар муҳим аст, баъд касби дӯстдошта. яъне аввал оилаи солеҳ бошад, масалан шавҳари хуб, фарзандои хуб. аллакай одам хушбахттарин дар дунё аст. яъне оила ин маҳаки зиндагӣ аст. оила ин ҷомеаро медорад. оилаи солим ин ҷомеаи солим аст. дӯстои азизу меҳрубон, ва агар шумо ҳунаре доштагӣ боше, барои зиндагиро пеш бурдантон бисёр кӯмак мекунад. мисол баъзеҳо дар ҳомиладорӣ мисол кор мекунанд, ҳомиладорида хонаданд. шумо метавонед ки масалан дар ҳамин блоготон мисол бофтана, агар ки натонед, аз ютуб ёд гиред чӣ хел жемпирбофӣ, наскибофӣ ё ки шероздӯзӣ. ҳамаи ҳамин ҳунар аст дӯстои азиз. масалан шумо хонашинед, зани хонашин ҳама ҳунарро бояд дошта бошад. дӯстони азиз, вақте шумо масалан ин ҷо кор намекунед, дар хизмати шавҳар, дар хизмати хонавода, фарзандо ҳастед, ягон ҳунари дузандагӣ доред. ё ки масалан шумо допустим мегӯем ки карама дига хе мепазед, яъне ки шумо аз карам дига намуд хӯрок мекунед ки ягон кадбону наметавонад. метавонед ки онро блок карда ба мо пешкаш кунед. масалан яъне хизмати шумо ин аст ки агар шумо блок шоед, то ба иқтисодиёти хонаводаатон кӯмак, яъне пули ютуб камай, вале ин меҳнати ҳалоли шумоай. ин ба фикрам ки ин кори беҳтар аст. агар рӯзи дуроз бо телефон бо ягон хештавор чақчақ карда шидана блок шӯи беҳтар аст. барое ки шумо дар шаҳрҳои Россия ҳастед, мусофирдухтаро зиқ мешавед. агар блок шӯе, ин яъне дигар аст дӯстони ман. вале бо маслиҳати шавҳаротон блок шӯе, ба ҷои накшӯе, баъд худонда зарар мешавад, оилатон вайрон мешавад. барои ҳамин бо маслиҳат масалан ба мо шавҳаротон фаҳмонед ки блогҳои мо ба фоидаи як кас тухбирона наметавонад, як кас духтана пухтана. ҳамин хел ҳунар яъне оила ва ҳунар бо ҳам бастагианд. касби дӯстдошта ай ҳама охир места. акнун бисёр эфирода савол метиҳед, блог аз блог чӣ фарқ дорад? инак барои шумо дар ин мавзӯъ мо суҳбат дорем. яъне блог англисӣ аз веблог гирифта шуда маънояш интернет журнал, воқеа, дневник, яъне онлайн дневник, яъне вебсайт мебошад.
яъне ки он чӣ ки аз ҳаёти мо мегзарад ё ки масалан аз кори мо, ҷойи кори мо, ҳамин масалан матн кати сурат кати мо мегзорем, мешава блог ва чунин нафаронро блогер меноманд. Яъне байни блог ва блог ягон фарқият нест. Инак боз як саволи шумо бисёр маро зиқ кард. Ман дар ин бора дар прямои эфир гуфтам. Як нафар навиштааст: апа, ман шабҳо хоб намеравам, то саҳар фикрҳои безеб мекунам. Рӯзона низ чунин ҳолат дорам, апаи азиз, мегӯяд. Яъне ҳолатам хеле бад аст, мурдан мехоҳам, худро куштан мехоҳам, диққи нафас дорам. Ва мегӯяд ки намоз ҳам мехонад, вале хеле хеле худро бад эҳсос мекунад. Мегӯяд вақти намоз мехоҳам фарёд кунам, гирья кунам. Мо ба ин хоҳармон чӣ тавсия медиҳем? Ва он нафарове ки дар ҳамин ҳолат шумо подписчикҳо қарор дошта бошед, ба маслиҳатҳои мо амал кунед. Пеш аз ҳама яъне шумо бояд бештар яъне моҳӣ, мевагӣ, банан ва сирпиёз яъне чеснокро истеъмол кунед. Ҳамчунин нафаре ки масалан стресс дорад, депрессия, бояд ҳар рӯз ақаллан 15 дақиқа ё ки давад ё ки пиёда гардад, бисёр фоида мекунад. Ман дар худам санҷидагием, дӯстони азиз, агар аҳамият дода бошед, ман тамоми ҳамин шаҳре ки зиндагӣ мекунам фақат пиёда мегардам. Сеюм, вақти зиқитон, стресстон метавонад ки бисёр бисёр об нӯшед, ҳатто минеральная вода, натуральный сок, яъне афшурае ки худтон тайёр мекунед, нӯшидан мумкин аст. Стресса снимат мекунад. Яъне ман аз ҷиҳати тиббӣ ҳозир шумода гап задастам. Чорум, шумо метавонед ки намини пустирник меган настойка дар аптекаҳои Россия ҳам аст, Тоҷикистон ҳам астай, бисёр фоиданокай. 20 қатра, ина ман да як равоншинос гуфта буд. Вақти бехобӣ, вақте ки зиқ мешавед, 20 қатра дар ним стакан об андозеву нӯше. Бисёр фоиданокай, дӯстони азиз, барои саломатии шумо. Ҳатто вақти ҳомиладорӣ ман ҳамина истифода мебурдам. Ба ҳар нафарое ки ҳомила доранд метавонанд ки аз духтури худшон пурсанд. Бисёр асаба ором мекунад. 20 қатра ҳамин пустирника пешаи хоб шумо метавонед ки нӯшида хоб кунед. Асаби шуморо ором мекунад, зиқитона бартараф. Ва инак методи аввалу охир чӣ аст барои депрессияра яъне гирифтан? Намози истихора хонед, дӯстони азиз. Пас аз яки шаб дар бораи чихе хондан мо ҳамаша навиштагием, мисли намози нафлиай, яъне фарқият надорад, фақат баъди намоз дуо мекунед. Шумо метавонед ки аз 4 то 12 ракат намози истихора хонед ё ки 4 ракат. Яъне донишмандои исломӣ дар маркази исломӣ ҳамихе навиштанд. Бисёр шумода фоида мекунад. Вақти намоз одам яъне сабук мешавад, депрессияш яъне меравад. Ва ҳамчунин дар чунин лаҳзаҳо метавонед бо одамони хуб ҳамсӯҳбат шавед. Ягон филми хуб тамошо кунед, кӯча бироед прогулка кунед, ё ки бо модари худ, бо одамои наздиктарини худ суҳбат кунед ба телефон. Оно гапҳои хубтон гӯянд, мисли психолог, ва шумо ҳатман аз депрессия яъне худро дур мекунед. Ин хоҳаре ки мада навишт ки хидматкуштан мехоҳам, ин як ҳолати равоние мегзара. Яъне ки вақте одам дар зиндагӣ шавқ надорад, депрессия зиқ мешавад. Кадомед ки шавқ доред, мисол блог карданда шавқ доред, ё ки духтанда, ё ки фарзандотон кати бозӣ карданда, ё ки ягон масалан обозӣ, яъне курсҳои обозӣ ҳастай дар Россия, муҳоҷирзано метавонед равед, худтонро нависед, обозиро ёд гиред барои саломатитон. Яъне бояд дар зиндагӣ меҳр дошта бошед, муҳаббат дошта бошед ба худованд. Иншоалло ки депрессия, стресси шумо снимат мешавад. Яъне агар русӣ карда гӯем, аз байн, яъне снимат, яъне аз байн меравад. Дӯстони азиз, дар ин ҷое ки ман қадам задастам, ин як боғай пеши хона монда. Ҳамунҷо оста оста рафтам, гуфтам ку барги зулф боша. Барги зулф сардарда мегира, желудкада доруай барги зулфа мечинӣ, дар микроволновка гарм мекунӣ ё болои плитада ва болои сартонда мебандед. Румол катӣ шав хом мекунед, дарди сар, мигрен ҳамара мегира. Ё ин ки обашам меҷафен барои желудка, язва, барои ҷигар, ҳама чӣ фоида дорад. Саҳар дар дили гушна ҳар саҳар 18 рӯз барги зулфа мехӯрем. Ман таҷрибаи
зиндагӣ мегумтона. Бисёр ба тибби мардумӣ шавқ дорам ва бештар худамро ба ҳамин тибби мардумӣ табобат мекунам. дӯстони азиз, вақте ки мо прямой эфир кардем дар бораи свиной капуста гап задем, мо яке аз подписчикои беҳтарини мо ки ӯ подписчик мебошад, яъне обуначӣ, гуфт апа бо свиной капуст чӣ хел хӯрок мепазам. Ма гуфтам мо манту мекунем, ҳама чӣ. Марҳамат ба мантуи мо назар кунед. дуруд дӯстони азиз, дуруд он нафароне ки бо канали мо ҳастанд. Имрӯз ман манту пухтам, мантуи бо сведнои капустае ки сведной мегем ку бо ҳамон бисёр бамаза, бисёр хушрӯ. Шумо метавонед аз аввал то ба охир бо мо бошед, ролика тамошо кунед. Рафтем. дӯстони азиз, тавре шумо дидед мо мантуи сведнои капуста кардем, яъне ки баяш начинкаш сведнои капуста. Акнун ман ба шумо аз аввал то охир нишон медиҳам. Ин сведнои капуста мебошад. Мо ӯзина майда карда дар об 5 дақиқа меҷӯшонем, баъд хамир мекунем. 8-7 дақиқа мо сведнои капуста меҷӯшонем. Акнун хамири худро бо 1 дона тухм, каме орд, каме об мешӯрем. кадбонои азиз, тавре гуфтем ҳозир сведнои капусти мо ҷӯшидестай. Мо аз орд, намак, 1 стакан об, 1 тухм ҳозир хамир мешӯрем. Хамири мантуро нишон наметиҳам, худотон метонед. ҳозир яка хамира мешӯрем, айпаси манту мешавем. дӯстони азиз, мо хамир шӯридем. ҳозир яка сведнои капустаро меорем, майда мекунем, қати пиёз, қати зелен, баъд хитонда вобастада намак, мурч, зира ҳамехел меандозем. ҳозир мо тайёр мекунем начинкара. хамирмон дам мегирад. нои азиз, ина сиёҳ мо ҷӯшид, 2 дона пиёз мегирем, камтар каути доштам, петрушка, ҳама мира майда мекунем, начинка тайёр мекунем. шумо ҳам бо мо бошед. азиз, ина мо сведнои капустара, пиёза, каутира майда кардем. ак чико мекунем, намак меандозем камака. дӯстои азиз, намака бисёр надозед, намак меандозем. ина чӣ буда, кумел, ина зира медозем, дидед, зира медозем камака. камакак зира дозе, бо хушмазза мешава, бамазза мешава. Мурч меандозем, ина мурч, камакак мурч андозе, бисёртар андозе, бо хубтара. ана ак дар охир чӣ меандозем, барои бо хушмаззатар шавад, равған, ина камакак нигоҳ кунем, як қушуқ басанак мековем. ҳозир духтаро ма хамира тунук мекунем ва манту мепечонам. ина начинкаи мо тайёрае, хеле бамаззае, ранги гӯшти гӯсфандае. бо мо бошед, давомша тамошо кунед. баъди хамирро тунук кардан мо чоркунҷа мебурем барои манту ва начинкаи сведнои капустаро гузошта мо ҳозир мантуҳоро мепечонем. дӯстони азиз, хайк ма камтар безебтар тунук кардагиам, мисли Сафияу, мисли Гули подписчик наметонам. ҳама кора метонам, ами тунук карданда камтар сустарем. хай ма блоги хонагӣ дорам, барои он ки блоги ма чихегум хонагие. дӯстони азиз, баъд манту мепечонем. дӯстони азиз, азиз, ина мантумона кадем. ҳозир дар болош камакак об мерезем ва мемонем 30 дақиқа мепазад. бо мо бошед. дӯстони азиз, мантуи мо шуд. ина нигоҳ кунед, бисёр ҳам бамазза, ранги меге ки ба гӯштай манту бисёр бамаззае. дӯстои азиз, ин мантуи ваяй, яъне ки бо сведнои капуста ҳай, пушаймон намешаве. як бор рак кунед, баъд дар комментария нависед ки маъқултон шуд ё нашуд. худованд нигҳбонтон.